салом бародарои азиз ва нафароне ки муддати зиёд барномаҳои моро интизор буданд ва мо аз сабабе ки дар канали дигаримон яъне кор карда истода будем ва ҳамин сабаб натунистем ки барномаро пешниҳоди ҳар яктаи шумо кунем. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам имрӯз як информатсия бениҳоят муҳима ва хоҳиш мекунам видеоро то охира тамошо кунем ва ҳозир бошад пеша информатсияро гуфтам мо ай канали дигаримон як кусок ролика мемонем тамошо кунем ки мо дар дигар каналмон чӣ гуна видеоҳо пешниҳод мекунем ва баъдан барномаро давом медиҳем. 4 миллиарду 500 миллион сол пеш дар фазои осмон ягон нишонае аз сайёраи замини мо вуҷуд надошт. дар натиҷаи бархӯрдани ин сангҳо ва бо гузашти вақтҳои тӯлонӣ сайёраи замин аз ҷониби худованд офарида мешавад. баъди ба вуҷуд омадани сайёраи замин ҳаёт ба сар бурдани мавҷудоти зиндаро дар болои ӯ тасаввур карда намешуд. сайёраи замин нав пайдо шуда буд ки як сайёраи нави дигар бо номи тея ба сӯи ӯ ҳуҷум мекунад. ҳаҷми ин сайёра баробар ба марс ва суръаташ 15 километрро дар як сония ташкил медод. ин қариб 20 маротиба аз суръати ҳаракати тири силоҳ зиёд аст. бародари азиз, имрӯз яъне ки барномаи мо дар бораи нафароне ки яъне РВП ва видножительство дорем. хоҳиш мекунам бо диққат тамошо кунем барномаро. бародари азиз, мо уже аллакай як ҳафта мешавад ки ФМС-и як чанд город яъне ки як чанд шаҳр рафта пресидентем бачаҳо мехоҳанд ки падават кунанд ё ин ки даҷе гадавой бисполан барои РВПшон. баъзе шаҳрҳо вақте ки мераванд мегӯянд ки падават кунед документошонро, бародари азиз, отказ кардесанд. дастанаване ки ҳозир мега вақте ки ФМС мера медрои мегӯяд ки масалан ман мехоҳам ай РВП да видножительство падават кунам ва ё мегӯянд ки дани момент тоҷикора узбекора яъне ки қабул накардестем. хоҳиш мекунам бародари азиз, касое ки мехоҳанд рафта яъне документошонро падават кунанд мутаассифона як муддат намешаванд. аз сабабе ки бачаҳо чӣ хеле ки шумо медонед касе ки официально кор мекунад мерава аз ҷои кораш документ мегирад два НДФЛ ба хотири продлит кардан ё ки масалан падават кардан барои документи дигаре. шумо барвақта пешаи два НДФЛтона гирифтан хоҳиш мекунам аввал бирен ФМС-и ҳамон шаҳре дар кадом шаҳре қарор дорем ФМС-тона як бор огоҳ кунен бигӯед ки яъне иҷозат ҳастае уже аллакай мо метавонем падават кунем ба хотире ки шумо два НДФЛ мегирен масалан работа дателтон ва шумо да срок дора. чӣ хеле ки медонем вақте ки два НДФЛ шумо мегирен 10 рӯз ҳамагӣ срок дора. ай ҳамин сабаб бародари азиз хоҳиш мекунам аввал бирен ФМС-а бифаҳмед яъне ки вақте ки ваё уже аллакай принимат мекунанд документҳои шуморо баъдан шумо метавонед ки бирен два НДФЛ бигирем. барое ки бачаҳо бисёрш мераванд два НДФЛ мегиранд ай работодателшон ва мераванд отказшон мекунанд яъне ки дани момент бародари азиз касе ки тоҷика ва узбека вақте мера мегӯй падават кунам мега мутаассифона дигар ҳозир мо да гражданство яъне ки қабул намекунем. на да гражданство масалан бигем на даже видножительстворо қабул мекунанд, на метавонанд ки да гражданство падават кунанд. фарқ надоранд ӯ занай мардай сини сол умуман фарқият надора яъне ки дани момент ҳамин чиза қабул накардесанд. хоҳиш мекунам бародари азиз, агар имконият дошта бошем видеоро поделиться кунед, лайк монед ва ба дӯстотон обязательно бирасонед. ба хотире ки мо фаҳмидем амира уже аллакай як ҳафта шида қафои ҳамин информатсия мо хостем ки барои ҳар яктаи шуморо пешниҳод кунем ҳамин информатсияро ки шуморо в курси дела бошем ки ҳозир шумо мерем падават мекунем серамно беҳуда. ба ҳамин хотир агар бо бинем ки яъне қабул кардан аз сар кардан бо иншоаллоҳ ки кӯшиш мекунем видео кунем дар бораи яъне ки уже аллакай ваё принимат мекунам гуфта бо видео мекунем пешниҳоди ҳар яктаи шумо мекунем. бародари азиз, хоҳиш мекунам на канал подписаться кунед, обязательно фикри ақидаро дар комментария нависен ва мо аллакай дар ин каналам видеомона сар мекунем, видеои информатсия ҳамчун ҳар вақта ва ҷоҳои корора. хоҳиш мекунам ва канали дигаримонро фаромӯш намекунед, силкаш дар комментария.